Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Як одамай ай Тоҷикистоналки ман намегум ай ҷо маҳаллаи Тоҷикистона чӣ хеле просто ай Тоҷикистонай ман ҳам одамое ки тоҷика кидат мегӯям ва ёра тоҷик намегӯм. Просто ай Тоҷикистон мегӯм. Ҳамо ҳарома духтарои тоҷика мебара кор мефармона падработка гуфта фитнес центра мешуван пул наметиҳа. Апал хоҳаро видеора да комментария мондагиём комментария ҷихен кабутайку ҳам комментария ҷихен раме видеора бинен ва ҳами ҳарома шинохта кунем. Ман гап бисёр гап намезанам. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳ боша. Аи канал оҳиста кушидастем канали нав. Аллоҳ фақат ёру мададгори шумо боша. Ман дар хизмати шумо ва касе ки билети самолёт дар кора номерои ман +7 910 88 88 676 WhatsApp да занг занед ва касе ки минақсидил дар кор барои мӯй сар буровардан ина марҳамат результатша дидестем. Ва касе ки замбура асали тозааш барои дору тайёр кардам. Ишам дорем килош 1000 рубле. Обод ва сарбаланд бошед. Силкада ҳатман дуроен. Ман видеора мондагиём дар ӯ канал обуна шавед. ӯ канал ки 72000 подписчик шава, аи канал ман полӣ мекунам, чунки канал ягон шогирда падарка мекунам. Ман дар хизмати шумо.